Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳар як нафаре ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео дар ду масъала мехостум шумода маълумот расонум. Яке бигем дар масъалае ки ҳар як нафаре ки таможни контролро мегзара бигем ба ватан меравад ёки ба кадом шаҳре ки парвоз мекунад, саволҳо метиҳанд. Ҳамира мехостем шумо дар маълумот диҳем ки барои чӣ савол мепурсанд, мақсадшон чия. Ва дуюм дар масъалаи ручной багаж чиро гирифтан мумкин аст, чӣ гирифтан иҷозат нест ва кадом ашёро бигем ёки хӯрдани ёки ҳамихе борҳоро дар багаж ва кадомша дар ручной гирифтан мехостем шумо дар маълумот расонем. Агар як нафарам ки хабардор шава фикр мекунам беҳтарин аст ва ҳама вақт мегӯянд ки донистан хуб аст. Хоб, чӣ гуфтанем? Чун ҳамавақта номерҳоро дар ҳаминҷа мемонум барои билет. Ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава, ай Россия ба Тоҷикистон ёки ай Тоҷикистон ба Россия, ба кадом шаҳре боша метавонед ки дар WhatsApp муроҷиат кунед, нарх навора фаҳмед ва вақти рафтан кишид ба дили пир метавонед ки билета харидорӣ кунед. Ҳар рӯз бигем бародарҳода билет гирифтаистем, шукри Аллоҳ, бе ташвиш рафта омадестиям. Ва баъдан барои регистратсия Москва ёки Московский областам бигем метавонед муроҷиат кунед. нафарҳое ки обуна шидагӣ нестен, агар ҳамин видеои мо бигем гуфти рӯсто ки полезна боша, фоидаовар боша, обуна шаве, лайка биҷиқе ва савол дошта боше дар комментария видео нависе. Иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавобша биёрем ва шумода дар видеоҳои оянда бигем маълумот расонем. Хоб, аввалан ҳар як нафаре ки бигем таможни контролро мегзара ба ин ҳолат рӯбарӯ шидагӣ хидман бигем ки таможни контрол дар мақсад саволҳои мепурсанд ки мақсад дар ки ҷо буден ёки чӣ кор мекардем, масалан мегӯянд дар ки ҷо кор мекардем, мегӯянд ки Москвада, мегӯям ман фикр мекардам ки Московский област да ёки бисёр саволҳо, ҳар хела саволҳо метиҳанд. баъдан фикр меғалтем ки ай кадом сабаб ҳамин саволҳоро мепурсанд ёки фикр мекунем ки шояд бекор мондагӣ мепурса ёки бигем интерес неаша. Не, барои чӣ мепурса? яъне мехоҳад ки шахсияти шуморо бифаҳма. Агар шумо спокойно бигем реагировать кунен ва бигем ранги нормальни человек ҷавоб диҳен, бахшиш ки каме калимаҳои русия истифода мебарем, мақсад оромона ҷавоб диҳем бигем, иҷозат метиҳанд, паспорта печат мезананд ва мерем. Вале агар ки дар тарс биғалтен ёки стресс дар биғалтен ёки бигем ки асабонӣ шавен, боз ҳавол додан мегиранд то ҷое ки бифаҳманд ки барои чӣ шумо дар тарс ёки асабонӣ шидем бигем. ҳамихел савол додан мегиранд то мақсадшонда расиданда. ва мақсади асосиаш ки шуморо иҷозат додан ба Россия ёки баромадан, барои общественни места хатарнок набудан, то ҳамин мақсадшон. чӣ хеле ки мо ҳам мақсад тамошо кардем, пурсидем, аниқша ёфтем, мақсад ҳамин ки агар ки бигем ки ягон подозренда ки биғалтем метавонад милисияро файрод кунад ёки дар омадан баромадан иҷозат надиҳанд. хоб, дуюм масъала, кадом борҳоро дар ручной багаж иҷозат ҳаст, иҷозат нест ва кадомша дар ручной гиред, кадомша дар багаж маълумот мерасонум. бигем ки иҷа да ҳар якташа нанавистем, вале шумо ба фикр ақидаи худтон чие ки дар ҳамиён монанда метавонед ки бигиред ёки нагиред. хоб, аз сабаби бисёр будан бигем ҳар як таира зиёд карда натонистем, вале мехонем иншаллоҳ. хоб, корча, қайчи, атёрка, станоки ришгирӣ ба кадом маъное ки станоке ки лезваш мемонен, ара, тавар, болиқа дар ручной иҷозат нест. агар ки ҳамин хел ашёро шумо қатъитон бигирем, метавонанд ки дар мусорка партоянд ва баъдан иҷозатиам бигем месӯзанд ҳамин чизтон. чизҳое ки иҷозат аст: вилка, одноразовый бритва, яъне ки жилет бигем ба гуфти худмон, яъне ки ришгираке ки як бор истифода мебарен. станоки ришгирӣ и ба кадом маъное ки бигем аппараташ чӣ хеле ки дар парикмахерҳо истифода мебаранд. фен, плойка, ин чизҳо мумкин аст. телефон, планшет, ноутбук, фотоаппарат, видеокамера, павербанк, зарядник, ин чизҳорам дар ручной иҷозат ҳастаи, вале повербанкам бигем
нигоҳ мекунанд ки абъёмаш калон ё ки паст будана. Агар ки зиёд боша на кафа гуфта ба забони тоҷикии худмон мумкин е ки иҷозат натиҳанд. хоб музикални инструмент бигем гитара ё ки барабан ё ки хайт бигем музикални инструмент дар ручной агар ки ҳаҷмаш чӣ қадар ки ручной пеши ҳар як стойка регистратсияда мондагие ки дар ҳаваи ҷо шава баъдан иҷозат метиҳанд яъне ки дар ҳаваи оҳан ҷо шава иҷозат метиҳанд бурдан дар ручнойда, вале ҷо нашава метавонед ки дар багаж беташвиш роӣ кунед. хоб инструментое ки бигем барои стройка перефоратор, болгарка ҳамин хел чизҳоро дар ручной иҷозат нест, вале дар багаж метавонем гирифта. хоб баъдан самокатҳое ки навбромадаги чӣ қадар ки агар кадоме ки дар Россия боша медонам ки истифода мебаранд, номша намедонам. Ира на дар ручной, на дар багаж иҷозат неста, аз сабабе ки бигем батареяш калон будам, яъне ира бигем барои кафиданаш мумкина гуфта иҷозат наметиҳанд. баъдан як масъалаи дигар ки асала на дар багаж, на дар ручной иҷозат наметиҳанд. Нагирен ҳамин хел чизҳоро. бисёре житкиёро дар ручной мегардонанд. Масалан дизадаран духи яъне ҳамин чизҳо дар монанда бигем мегардонанд. Телевизорам бигем дар багаж роӣ карда метавонед ки агар ки ҳаҷмаш дар багажтон тоғрик гирад метавонед ба ҷои багажтон роӣ кунед, пули зиёдӣ наспоред. вале кам боша бигем бахшиш калон боша отдельно багаж мехаред, пулша меспоред ва ҳамчун багаж нева шикастабор яъне негабарид роӣ мекунед ва беташвиш меравад, иншааллоҳ ватанда мерасад. хоб ҳамин қадар маълумот агар ба як касам ки ҳамин видеои мо фоида оварда боша беҳад хирсанд мешем. боқӣ паноҳи аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед. миннатдорум ай ҳамат. моҳи шарифи рамазон омади моҳи шарифи рамазон ҳаматонда муборак.